молияи ман роҳ усулҳои пул ёфтан, истифодаи имконият ва идораи сарват. дуруд сомиёни гиромӣ, роҳҳои пайдо кардани ҷойи кор гуногун аст. Шуморо даъват мекунанд, шумо худатон онро меёбед. касе мефиристад шуморо, касе миёнравӣ мекунад, ба воситаи касе ба кор меояд ва мисли ин. Вале раванди мусоҳиба ё суҳбати рӯбарӯ бо корманди идораи кадрҳо ва ё худи роҳбари коргоҳ дар аксарияти ин ҳолатҳо ҷой дорад. Яъне новобаста ба он ки шумо чӣ гуна ба коргоҳ омадаед, ҳатман бо шумо бояд суҳбат кунанд ва ҳамин корро анҷом медиҳанд. ин навбат мо дар мавриди ҳамон хатоҳое хоҳем гуфт ки шумо ҳангоми ба кор даромадан дар вақти суҳбат бо роҳбар ё мутахассиси кадрҳо содир мекунед. суҳбат бо корманди идораи кадр ва ё бо роҳбари коргоҳ ҳамеша масъулият талаб мекунад. баъзан шуморо эҳсоси тарс, баъзан нобоварӣ фаро мегирад. вале ин ҳамон вақте аст ки шумо дар бораи он ширкат тамоман маълумот надоред, намедонед дар мавриди ҷойи корие ки талабгор ҳастед иттилоъ дар даст надоред. тарсу нобоварӣ баъзан боиси он мешавад ки шумо хато содир кунед ва ба кор қабул нашавед. мо дар ҳамин мавзӯъ бо такя ба мусоҳибон ё корҷӯёни якчанд ширкати машҳур хоҳем гуфт. инак ба рӯйхати хатоҳои машҳур ки боиси нокомии шумо дар дарёфти ҷойи корӣ мешавад таваҷҷӯҳ кунед. фақат хоҳиши корро дар ин ё он ширкат доштан ин ҳанӯз кофӣ нест. агар мехоҳед дар фалон ширкат кор кунед, дар вақти суҳбати пешакӣ бояд ҳамон хоҳиши худро асоснок карда тавонед. чаро маҳз ҳамин ширкат? барои ин бояд шумо дар бораи самтҳои он ширкат, лоиҳаҳо, дастовардҳои он маълумот дошта бошед. бояд онҳо боварӣ ҳосил кунанд ки шумо ба ин ширкат метавонед манфиат биёред, пагон намегурезед ё корро ёд гирифта ба ширкати рақиб намеравед. масъулиятшиносии шумо дар аввалин суҳбат бояд эҳсос шавад. фақат сохтакорӣ накунеду худро таъриф насозед ки ҳоло ин чизро фаҳмидан ду кара ду аст. вақте ки дар бораи кори пештаратон қисса мекунанд, ҳеҷ вақт фақат худро таърифу дигаронро танқид накунед. нагӯед ки фалон кор фақат саҳму хизмати шумо буд. шумо бояд нишон диҳед ки дар командаи кормандон кор карда метавонед. иттиҳоди кормандонро пароканда намекунед. беҳтараш қисса кунед ки таҷрибаи дар ширкати пештар гирифтаи шумо ин ҷо ба чӣ кор меояд, оё зарур мешавад, оё барои ин ширкат ва кормандони он манфиат меорад. кунҷков будан паҳлӯи хеле муҳими корманд аст. бефарқ будан боиси кам шудани шонси кории шумо мешавад. агар менеҷери он ширкатро гӯш кунеду гӯед ки савол надоред, чизе барои пурсидану суҳбату баррасӣ надошта бошед, ба эҳтимоли зиёд шуморо ба кор намегиранд. вале аввалтар аз ҳама саволҳои босаводонаву боақлона бидиҳед. савол додан ҳам санъати нозуке аст ки ҳар кас онро надорад. савол додан баёнгари дониш ва сатҳи саводу таҷрибаи шумо хоҳад буд. дар ширкатҳои машҳур дӯст медоранд сатҳи дониш ва тасмимгириҳои шуморо фаҳманд. ҳатто саволҳои ғайриоддиам пешниҳод мекунанд ки интизор надоштед. барои мисол, ин таҷриба дар ширкати JP Morgan мавҷуд аст ки аз номзад барои кор хоҳиш мекунанд ки ягон қиссаи воқеии шавқоварро нақл кунад. он вақт шумо албатта набояд ҳар чизе ки ба ёдатон меояд нақл кунед. онҳо мехоҳанд фаҳмишу донишу истеъдоди шуморо фаҳманд. шумо вақти суҳбат бо кормандони идораи кадрҳо кӯшиш кунед пай баред ки ӯ ба кадом паҳлӯ бештар моил аст: ба дониши шумо, ба таҷрибаи шумо, ба ҷои кории пештараи шумо ё шояд ба зодгоҳи шумо ва хешу табори наздикатон. бо назардошти ҳамин чиз, тасмимҳои шумо, ҷавобҳои шумо бояд оқилонаву дониста бошад. шумо агар ба коргоҳи истеҳсолӣ ба кор рафтанӣ ҳастед, бояд дар бораи ҳама гуна молу маҳсулоти он маълумот дошта бошед. вале агар ширкати суғурта аст, бояд исбот кунед ки дониши хуб доред ва арзандаи ҳамон ҷойи корӣ ҳастед. вале як чизи муҳимро ба ёд бигиред: барои ба кор қабул шудан пофишорӣ накунед. зеро таваҷҷӯҳи сохтаву аз андоза бештари шумо боиси нигаронӣ ва шубҳа аст. он вақт шумо орому бо тамкин суҳбат кунед, фикр кунед, оқилона саволу ҷавоб кунед, натарсед. бисёриҳо намедонанд ки баъди анҷоми суҳбат барои кор қоида ҳамин аст ки шумо ба хона омада ба ҳамон коргоҳ ё ба ҳамон менеҷер номаи электронӣ нависед, изҳори сипос кунед ки бо шумо суҳбат карданд. ин ба назар чизи сода намояд ҳам нишони эҳтиром асту баёнгари босаводии шумо. надоштани почтаву блогу саҳифа дар шабакаҳои иҷтимоӣ, надоштани телефон, надонистани роҳ, номи идораву ширкат, номи вазиру вазоратхонаву муассисаҳои давлатӣ, надонистани самти фаъолияти ташкилоту идора, надоштани визиткаҳо, дар вақти суҳбат хомӯш накардани телефон, бо сару либоси номақбул омадан, машрубот истеъмол кардаву баъд ба суҳбат омадан ва мисли инҳо шанси шуморо барои ба кор қабул шудан кам мекунад ва ҳатто ба сифр баробар месозад. инро ҳамеша дар ёд дошта бошед. мо ин навбат дар мавриди чанд хато ҳангоми суҳбат барои ба кор қабул шудан гуфтем. умедворам ки фаромӯш намекунед. Субҳон Ҷалилов будам. худо нигаҳбон. молияи ман роҳ усулҳои пул ёфтан, истифодаи имконият ва идораи сарват.